салом алайкум бачаҳо. Ина барф дар Тоҷикистон дар наҳияи Ёвун. Ина ина омаде амқахнакай ки ринги Россия када Россия. Ина о ина он кӯҳҳоро дидасем бачаҳо. Ана мо кӯдак будем. Ана он кӯҳҳода шувонакунӣ мерафтем. Авус меомадем либосумон тар баҷо шуда инара солда расидем. Вокзал мерафтем. Раҳи вокзал мерафтагим. Ини мағозаи қишлоқмонай. Ягон сувунда кӯшу, ягон чида кӯшу ҳаминҷо мегирем. Оно хуруза диди тор девол биромада. Рижок мегӯяд ки сини хони ҳамсоӣ мепара. Ина хуруза тухкунӣ дар ҳиҷо ғамтиш ай ҳамара бисёр. Мехуруза диди? Парона накун. О пари. Неси боло мери бачаҳо. Адир мерай, адир. Инҷо мера шувнак мекунӣ. яхчулако ях кадай. Инӯ меган ки кампиён меган ки исни ҳаво сурх шу меган саҳар автобус мекунад. Иншоаллоҳ саҳар раҳмон саҳар ку автобус кунад зуд мешад. ин барфа ин адиро томошо. ина инҷа дарай айдари усу дига қишлоқай айдари ин ису дига қишлоқай. Инамин дарди баҳор сел якта меояд. ҳоли зимистон сел нестай. навай хони кӯ дарошана иро хони фарзанди диёр меган.